падар, эй умеди хонадон, эй қуввати дили мо, эй касе ки тамоми ҳастии мо будӣ. афсӯс ки имрӯз дар хонаот моро мондива. худат ба хона ё хират рафтӣ. сад афсӯс барои тай бахабрат. хона холӣ метова дигар дар пеши чашмам. падар холӣ ай ҷои ту, хона ранги явала намекаша синни худаш. падар холӣ ай ҷои ту, падар холӣ ай ҷои ту, дар хонаи ҳамчу қасрат. оби тоҳрат тайёр кардам барои намози асрат. бо одати доимам леки ту насти имрӯз хонада маем. модари танҳои пирсу зери шаи шаш ниҳол. ту баи шаш фарзанда чизи додата бигӣ моши хонаву дарта. неки бар бигарда қалам барои охирон бор. васият мумкина ту хайри хуш бики қатӣ мобин падар даё чӣ дорум. охирон рӯзи тура рӯзи душанбе саҳар бедор кардим бачам кор бира. ба ҷои кор бади чақа занги телефон алло. мазаи отато нестай биен қара боло. ҷон доди рӯи дастои фарзанди падари худат. неки лаҳзаи охирда надидад фарзанди худат. дау хона модармай, дау хона хоҳармай, дау хона ғайри ма бо чорта бародармай. агар танҳо мебудиму бету мемондум бадма. хона қаср мегашту ҷана мемондум қадамма. барои ки насиҳатот меоя пеши рӯи ма. пеши рӯ мея хизматой када да тӯи ма. тӯем кардӣ ҳавасша хурд я барбад пасанд. ки ман кам набошам падар байни дӯсту душман. чизе ки дар кор буд барои ҳаёт ман ту кардима. ту ба ҷо овардӣ ҳамаи қарзои падарита. модар ашк мереза шабҳо паноҳӣ. рози дил мега бааш сини сурати ту ба ҷоӣ. биё ақалан дар ховуш лаҳзаи ӯра шод ки модар ғуломи даргашт. биё ӯра озод ки ту интихоби хуб дошти дари ҳаёт падар. ғайри чор бародарат ёфти ба хита додар. гирифтиш ба додари ба дӯстӣ ба рафиқӣ. вақт нишон дод хизмат ка чӯ додари ҳақиқӣ. аммо шушт ҷисме беҷонта аммо монда ки лаҳада. ӯ додар ба дӯсти беҳтарин буд. падар алло ки ҳақта. падар корое ки карди нисбати фарзандот. бугӯ чӣ хел баргардонемша ба ҷуз як кафи дуо. ман мехостум асои дасти ту бошам да пирӣ. мехостум масҷид барам та намози ҷумъахонӣ. мехостум каъба барам та ҳаҷ кунӣ ба модарам. айби ман набуда айби тақдири номарда. падаре ки барои ман тамоми дунё масохт. айи тақдир асои дасти ӯ будан ман нахост. мехостум барот ҳама кора кадар шоид худо. неки афсӯс наметонам ба ҷуз